корҳои сохтмонии роҳи автомобилгарди оби гарнуробод бо истифодаи техникаву механизмҳои зарурӣ бо суръати баланд ҷараён дорад. Сохтмони роҳи мазкур аз се марҳила иборат буда, марҳилаи якуми он беш аз 76 километрро ташкил медиҳад. Дар масири роҳи оби гарм Нуробод се нақб бунёд гардидааст. Нақби якум Ориёно бо дарозии беш аз 1600 метр, нақби Ваҳдат бо дарозии 1700 метр ва нақби 35-солагии Истиқлолияти давлатӣ бо дарозии 2255 метр мебошад. имрӯз дар ин нақбҳо корҳои рангуборкунӣ бо суръати баланд идома дорад. бояд гуфт ки роҳи мазкур ба категорияи сеюми техникӣ дохил буда аз ду хатти ҳаракат иборат мебошад. паҳноҳои роҳ бошад аз 12 метр то 15 метрро ташкил медиҳад. баъд аз мавриди истифода қарор додани роҳи мазкур, рафтуомади доимии сокинон дар тамоми фасли сол таъмин мегардад. марҳилаи сеюми лоиҳа бунёди роҳи мошингузари оби гарм Нуробод бунёди пули мошингузарро дар бар мегирад ки мувофиқи лоиҳа бояд дар муҳлати 4 сол ҷавобгӯи талаботи байналмилалии роҳсозӣ бунёд гардад. дарозии пули мазкур 920 метр, паҳноияш 15,5 метр мебошад ки дар заминаи татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, яъне баромадан аз бумбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон бунёд мегардад. барои бунёди пули мошингузар мутахассисони бо таҷрибаи ҷаҳонӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисони пуртаҷрибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб карда шуданд. аллакай корҳои хоканӣ бунёди сутунпояҳо оғоз гардидааст. мо дар марҳилаи сеюми лоиҳаи роҳи автомобилгарди оби гарм Нуробод қарор дорем. пули мазкур дар минтақа беназир буда, дар асоси дастуру ҳидоятҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар заминаи татбиқи ҳадафи стратегии мамлакат, баромадан аз бумбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон бунёд мегардад. айни ҳол корҳои хокканӣ дар майдонҳои устунҳои пул аллакай ба анҷом расида, дар 5 нуқта машинаву механизмҳое ки барои насб ва васл намудани мехсунҳо истифода карда мешаванд, аллакай насб гардидаанд. айни ҳол хобонидани сангу шағал дар зертаҳффузии роҳҳои ба пул баранда рафта истодааст ва корҳои кофтуковию геологӣ ҳам рафта истодааст. ҳар як иқдоми созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти бунёду азнавсозии роҳу пул ва нақбҳо қадамҳои устувор барои ба як кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад. шоҳроҳи мазкур аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дошта ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ мебошад. Шаҳзодаи Идибек, Мақсади Мақсад, Ахбор.